дар калхози Россия наздики 46 микрорайон ҳавлии дуошчонагаи фурӯшӣ ки масҷид аз хона ҳамагӣ 300 метр дур мебошад, мактаб ҳамагӣ 400 метр. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон метиҳем. Сар мекунем аз суруға. ҳавлӣ дар кӯчаи 1 майи ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир аст. Аз ин тараф 46 микрорайон, мости 46 ва худи калхози Россия. аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз роҳи калон то хона тақрибан 1 километр. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат кӯчаи ҳавлии имрӯзамон ва худи ҳавлии фурӯшӣ бо барқ ва об таъмин мебошад. ҳавлӣ дар умум иборат аз 4 сотиқ замин ва 9 дар хона, боз падвал ҳам дорад. Падвал 4 ба 3/4 мебошад. ҳавлӣ таъмир дорад дӯстони азиз. аниқтараш фақат якум ошшонаи бино бо таъмир аст, дуюм ошшона бе таъмир коробка мебошад. ва чӣ хеле ки дар аввали навор гуфтем, минтақаи беҳтарин мебошад. яку якбора ду масҷид дар наздикии хона, мактабам ҳамагӣ 400 метр аз хона дур мебошад. нархи хона 1 миллиону 800 ҳазор сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем, хона аҳли шам мешавад. бо як хонага дар шаҳри Душанбе болои пул дода шавад. ва дӯстони азиз, умедворем ки аҳамият додед. бино бо ғишти пухта сохта шудааст. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. ва ин бинои иловагиам боз яктай дигар тақхона дорад. яъне дар умум ҳавлӣ дута тақхона дорад ва дар ин ҷо дегдонхона. баъди дегдонхона ҳаммом ва ҳоҷатхона мебиёду. дар ин ҷо боз ҷои холиам ҳаст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.